ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. мехоҳам ҷавоб бидиҳам ба саволҳои комментария. савол омадааст ки мегӯяд куртае харидам. албатта ин зан гӯяд, мегӯяд курта харидам ва куртаро як зани дигар пӯшид ва оварда бар ман дод ва гуфтам чаро инро пӯшидӣ? Гуфтааст ҳеҷ гап не, яъне онро ифлос кардааст, баъд ба ман овардааст ва мегӯяд ҳеҷ гап не, чӣ таъбир дорад? саволи дигар пурсидам соат дар хоб чӣ таъбир дорад? саволи дигар гуфтааст ош мепазам, ош пухтан дар хоб чӣ таъбир дорад? саволи дигар кардааст ангуштарин, яъне ҳамин чала гуфтааст дар хоб чӣ таъбир дорад? иншоаллоҳ ҳамин саволҳои ки ҳозир гуфтем ҷавоб медиҳем. бо мо бошед, иншоаллоҳ оғоз мекунем. оғоз мекунем ҷавобдиҳиро аз бародаре ки бародар аст, хоҳар аст, ман намедонам, барое ки шумо бисёре аз комментария нависон шинос намекунем. хитона зани зан бигӯ, марди мард бигӯ. албатта дидани ангуштарин дар хоб аз издивоҷ дар бедорӣ ё гирифтани мақоми давлатӣ далолатш ҳамин аст, яъне мақоми давлатӣ ё издивоҷ дар бедорӣ. ва саволи дигар гуфтааст соат хобидам. дидани соат дар хоб далели бар дӯст ва шарик ва шахси мавриди эътимод аст. агар бубинад соати дасти ӯ дуруст ва бузург аст, аз дӯст ва шарик ба ӯ хайр ва манфиат мерасад ва ӯро иззат ва эҳтиром мекунад. агар бубинад соати ӯ шикаст ё афтод, дӯст ва ё шарикаш аз ӯ ҷудо мешавад. саволи дигар кардааст ки либос гирифтам, либос дар тани шахсе буд. мегӯяд агар ки дар тани худ либос бинӣ ва ё агар дар тани ношинос либос бинӣ, ташвиши зиёдае нишон аст, яъне туро ташвишҳо интизор аст ва ҳамун нафаре ки либоси туро пӯшидааст ҳам хонаи ту ба гуфтаи чӣ аст, ҷои ӯ меҳмон мешавад, дигар намедонад. нафари дигар пурсидааст оши палов мепазам. агар бинӣ ки дар дег оши палов мепазӣ, таъбирш барори кору шодӣ ва ҳамчунин таъбири дигараш ин ки либоси нав ба бар мекунӣ, соҳиби як либос мешавӣ. ин буд таъбири хобҳое ки дар комментария ба мо иштод шудааст. бо хис сарбаланду пирӯзу хонаобод бошед. худованд ёру мададгор.